салом дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам омода намудани як намуд субҳонаи бомазза ва бо маҳсулоти дастрасро барои шумо пешниҳод карда бошам. чӣ тавре дидед, помидорро гирдашакл реза карда, ду дона сосискаро ҳам гирдашакл реза мекунем. мувофиқи таабтон метавонед кабудиро ҳам истифода баред ва ками дигар болгари ҳам яъне дар ин ҷо реза кардам. чӣ тавре дидед, лавашро анамин хел бо қолаби талерка яъне гирдашакл мекунем, яъне ба ҳаҷми анамин сковородкамон мувофиқ. баъдан дар сковородка камтарак равған яъне ҳамроҳ карда анамин гуна сосискаро мечинем, дар байнаш боз помидорро ҳам мечинем ва 3 дона тухмро камтар намак карда болгариро ҳамроҳ мекунем, аз болояш мерезем. анамин гуна лавашро яъне аз ҳама боло монда бо талерка дигар рӯяшро мегардонем. сир мепошем ва аз ҳама боло камтараки дигар зелени майда карда шударо ҳам ҳамроҳ мекунем. ва мегузорем 5 дақиқа. бинед, як субҳонаи бениҳоят бомазза ва иштиёвар. бо иштиё бошед дӯстони азиз, наворҳои моро дастгирӣ намоед.